салом бинандагони хабартиҷӣ, теъдоди мубталоёни маризи сироятии коронавирус дар Русия рӯ ба афзоиш аст. Ба маълумоти Марказии пешгӯӣ ва назорати бемориҳо, танҳо давоми як шабонарӯз 14 ҳолати нави гирифторшавӣ ба ин маризи дар Русия ба қайд гирифта шудааст. ҳамин тариқ шумораи умумии дармандони маризи коронавирус дар Русия аз 45 ҳолати пештара ба 59 нафар расидааст. гуфта мешавад, ҳамаи сироятёфтагон аз кишварҳое ки дар он ҷо хуруҷи ин маризи дар авҷи аъло аст, ба Русия ворид шуданд. аз 14 ҳолати нави сироятёбӣ 9 маврид дар шаҳри Москав, 1 ҳолати дар вилояти Москав, Санкт-Петербург, вилояти Калининград ва 2 мавриди дигар дар Кемерово ба қайд гирифта шудааст, омадааст дар хабар. Ва ҳоло мо дар шумо мегӯем ки қаблан сарвазири Русия Михаил Мишустин эълон карда буд ки як шӯрои ҳамоҳангоз оиди ба мубориза ба маризи коронавирус таъсис дода шудааст. Мишустин ҳамзамон аз шаҳрвандон даъват ба амал овард ки аз сафар ба кишварҳои олудаи ин маризӣ муваққатан худдорӣ намоянд. дар Москав ба вилояти Москав чорабиниҳои оммавӣ манъ шуданд. интизор меравад чораҷӯҳоии пешгирикунандаи боз ҳам пурзор гарданд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред, ин шумора оё ба 1000 нафар мерасад дар Русия ё не? ҳатман дар комментарий нависед. ва шумо дар Италия будед набудед, ҳатман нависед. ва чӣ мешавад охираш?